ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳам мошинои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, мараман сурат маълумот чад дар WhatsApp имо экранмада роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор кардам, мо дар роӣ кардам мошиное ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем нархҳои арзон кардем. Дута опелои хэтчбекатон азиз, дута опелои хэтчбекое ки зур ва средни ҳастанд. ҳастаи Toyota Camry D бо нархи арзон 73 000 сомона сатсон азиз. ҳастаи мотоблоки фурӯшӣ, ҳастаи комплект хати мақсад прицеп сатсон азиз. ҳастаи Mercedes-ои компрессор, Mercedes-ои сечка объём азиз. хоб ҳастаи Opel дути объём ҳастаи ки сотка ваз 21014 сатсон азиз. Corolla D ҳастай ва дута дига ваз 2107 ҳастай ки бо нархи бениҳоят арзон ҳастай ва мошинои советский ва мошиное ки аз территорияи Москва ва дигар маркаи мошиное ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва курси имза 118 сомон пари дорам. Мегзарем ба қисми мошинаи фурӯшии имрӯза. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Mercedes компрессор ҳаста бардорам ки светои серебристия срочная Mercedes компрессор системаи зур мошин мегад хеле ки ядаст гаштагӣ. соли барои 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине объём мотораш 2 литре коробкаш механика системи мошин мегад чотка мошин мегад хеле ки даст як одам мегад гаштеса балоштон аз балонош олати кори ҳаста яъне ки 50% мегӯем. хоб 4 диска дорад, салоншам тоза ки нархи мошина мегад 42 000 сомон гуфтесиян бо мегад муомила мекунем. ҳуҷҷатои мошине ки бучдагиай нархи мошин 42 000 ҳаст. савдои муомилаи хуб дорад ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомида. оиди мошин шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида, якумаш рақамҳои дастӣ ахираш 90 мегафон тоҷикистон ҳастай, дуюмаш рақамҳои расӣ ахираш 60 иш кор мекунад. ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар марама занг занен, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам ва арзона мекунам. мошин мегад созай бухайхтон мақсад ки маълумотша бере хай камтар меличовка кор дорад. дӯстони азиз, кадоми шумо ки мошини фурӯшӣ доред, хона, замин, квартира, дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорад, чӣ мошини хона ҳаст, роӣ кунем, мо рекламада мегузорем. Мегзарем ба дуюм техникаи фурӯшӣ. мотоблоки фурӯшӣ ҳастаи дӯстон ки пачкаи комплект хати присепшам уже тайёр кардасиян комплекта дӯстони азиз. мотоблоки мақсад ки 13 қувваи аспа мегад МТЗ беларуска дӯстони азиз комплектай. хоб 13 қувваи аспа дӯстони азиз плуг мақсад ки акучка дора ҳамаш мегад комплект дӯстони азиз. дар як рӯз мегад то 7 мақсад ки то 5 то 7 гектара мегад мақсад ки шудгор мекунам мегад соҳибшон. прицеп дора дӯстони азиз, яъне ки прицепшам уже тайёр кардесам. ҳуҷҷатош документош мегад ҳастаи мотоблок дӯстони азиз мақсад ки МТЗ беларускай 13 қувваи аспай. ҳоли истода бурдагӣ нест, яъне ки навай пачкай фақат сабиратш мекунам, метавонед кортона истода баред. ҳоли дар иҷа дар сурат не ки присепш нест, яъне ки уже омода кардагиам. нархша мегад комплект мегад 33 000 сомон гуфтесиян бо мегад арзоне ки ё калонош дӯстони азиз, яъне ки 13 қувваи аспа ҳастай хоб ва беларускай оригиналошай. ай дар тоҷикистон яке модели навш омадага 33 000 дар ноҳияи ҳамадонӣ айни ҳол қарор дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дӯстони азиз ҳастай кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ишта WhatsApp дорам. кадомтон ки мехаред срочна марамат занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови хэтчбек молодёжни светои сафед. соли барои 1998 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холия газ надора бензини холӣ кати гаштагиай мотор мошини. объём мотори 6 литраи коробкаш механикаи системи мошини бардорон чоткаи мошин идеални системи. мошин мегад мотор нав, аккумулятор нав, губковат кардагӣ дӯстони азиз, мошин мегад полни худ мегад шумоизоляция кардагӣ ҳастай дӯстони азиз. 4 та баллон 90% ҳастай. ҳуҷҷатош мегад ҳамаш кати то моҳи январи 2025, яъне ки ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз, ҳамаш қоидавии танировка ҳуҷҷат, салон тоза, чихолакҳои фасон задагиай. сиди салон дӯстони азиз кондитсионердор, мошин бе ягон расхода мегад, фақат мегири ҳай мекуним. 98 сол дӯстони азиз, мошин беҳтарин ҳолат, пӯсидагии варид чашкош халӣ нестай. нархи мошина мегад 50 000 сомон гуфтесиян боз мегад арзон мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин идеални системияй, ягон камбуди, ягон сарапи надорад. нархшта арзанда ин хэтчбекои халӣ арзонако нестай. мошин мақсад ки ҳамин расходи хушур кардагиай метавонӣ фақат мегири ҳай мекунем.
خب پراموی رقم‌های مگافونی سویبشون در رقمشون واتساپ هم تلگرام هم پایبازار دیسکاکوش فاسون سونازی ماشین خیلی زن چه خیلی فاسونای در شاید شاید 50000 است باز معامله دارد اگر شما خریداری انیخی باشید مرامت دیگه معلومات پورا و انیش از خودشون گیری لایک و رازن نورو توخراش تماشا کنید میگذاریم با چهارم ماشین فروشی Toyota Corolla D است که سه کردگی سونازی دوبایسکی Corolla D سش کردگی دوبایسکی سال بریوشش 2008 سال است که سوژفورش بنزین ابیو موتورش 6 لیتر коробкаш автомат سیستم ماشین میگه چوتکای سونازی ماشین میگه خداوی 80% 4 تا سونازی آماتیزاتوری ناو چسبوندگی 4 بالون 80% خداوی 80% بالون 80% мотор мегад суназӣ соат барӣ мегад кор мекунад кондитсионерш мегад яхай ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи ноябри 2024 хоб вад суназиз алиш мегад намешавад тоқа суми холе нархи мошина мегад 80 гуфтесиам бу мегад арзон мекунем ва ҳамин Corolla айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтада 80000 сомон аст боз муомила дорад прамои рақамҳои тисели соҳибшуда ва мошин дар шаҳри бухтарай ой дами шумо ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар шунидан ва фаҳмидан марама занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд ва кадоми шумо мисол ки мошини фурӯшӣ дорен хона замин квартира хоҳем ки реклама намуданда марама дар рақамҳои 885 1225 ватсап имо телеграм дар нами боло дастаем вай дар рӯйкаи мо рекламада мемонем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B аст баъд ки Opel дути сотка объёмни соли 2006 сол аст ки сӯзишфурӯш газ бензин объём мотори дӯстони азиз 1.6 коробкаш механика системи мошин мега беҳтарин мошин идеални системи дӯстони азиз мошин мегад фақат ки бензини холӣ кати мегад гаштесай мошин 8 моҳи дига танировка 8 моҳи дига ҳуҷҷат салон тоза балон нав диска писка нархи мошина мегад сумаки 48000 сомон гуфтесай бо мегад арзон мекунем ва ягон мерседесҳои сечкаи солҳои 98 боло боша мегад я 96 боло боша мегад алиш мекунад 96 боша мегад алиш мешавад ва ин прамои рақамҳои билайни соҳибшунаи ва дӯстони азиз ҳамин рақамда ватсап дорад фақат мегад дар ватсап нависем мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархорда нархи мошин 48 бо муомила дорад мошин мегад тозакай нақшда арзандаи сумаки агар бошад арзон мешавад марама дига маълумотша гирен ва кадоме ки дар навори мо мошини маъқулиша наёфт дар комментария мо нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозима танҳо дар комментария нависем мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо мекунем хай шумоам я лайки разанед навора дӯстона то охираш тамошо кунед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Toyota Camry D аст ки свети сафед соли 2006 сол аст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ объём мотораш 2.4 литр коробкаш механика дӯстони азиз мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 диска болони ҳолати корӣ мошина мегад маълумотҳои пурраша мегад тариқи телефон мегад худамон мефаҳмонем маълумотша пурра нагуфтиям нархи мошина ҳамагӣ 73000 сомон гуфтесай соҳибаш бо арзон мегад мешавад дӯстони азиз мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахта фақат ҳамиге ки механика дӯстони азиз Camry D 2007 сол механика ё ки японска ки дубайска дӯстони азиз хоб прамои рақамҳои мегафони соҳибшуна оидаи мошин шумо ягон маълумот ягон савол дошта бошед шумо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳад фақат одамони харидор беҳуда мегад нороҳат накунанд мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки ваз 21014 чихеле ки дар комментария аз шумо хоҳиш кардам бисёртар ваз 21014 мошини советский молодежни баҳри шумо соли 2006 сол аст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ мотори 6 литр коробкаш механика системи мошин мегад чоткай дӯстони азиз ҳуҷҷатҳои мошини буд шудагай ва 2 моҳи дига не ки танировка дорад танировкаш 2 моҳ мондаги не ки ҳуҷҷаташ буд шудагай салоншам тозака дискаҳои прасои светои сафед нархи мошина мегад 21000 сомон гуфтесиян бо хай қатихтон муомила мекунанд ай пеши мошин ва мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбеда хобинаи рақамҳои соҳибшунаи мегафон ои дами ваз 21014 шумо ягон маълумотҳои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан фақат занг занед ва барои бисёри мо гап задан узри зиёд барои мо муҳим аст шумо дӯстони азиз чо кунед лайкора занед дар комментария чӣ мошине ки дар коред нависед мо пешкаштон албатта мекунем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ аст ки ваз 2107 соли 2003 сол аст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ объём мотори 6 литр коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад 1.5 простой
دوستان عزیز коробкаш мега соза دوستان عزیز салом шавам тозакай хоб кас мечест ки кор دوستان عزیز мақсад ки кор камтар дора мега балонош мега навасе ва ҳуҷҷатои мошин мега то моҳи августа сурок дорад ва нархи мошин мега 10,000 сомон аст конкретно харидор боша мега арзон мекунем мумкин 7,000 мумкин 8,000 мумкин 5,000 мумкин 9,000 мегирем мошин дар шаҳри душанбе ҳамаги 10,000 сомон аст фақат одамони харидода ҳуҷҷат то августа свети сафед хай мелич ягон сарапина дорад оидаи 07 دوستان عزیز ягон саволтон боша ягон маълумот иловагӣ боша шумо ки харидор ки бошед марамат занг занед пурсед мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback нархи арзон срочно 12,000 сомон соли барои 1695 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин моториш 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад мошин фақат камбудиш аме ки як краска мекунӣ инам хеле краскаи сурх будай краска расход дорад обшим дидесен дар аму чӣ хелае балон дӯстон балонш нав аст ҳолати кори ҳамаш нави баъзеш нав аст баъзеш средняе мошин хай кам тарак мисоли хе ҷош хеле сарапи надорад метавонед аввал рост кунед баъд як краскаи ами арзонак мезанеша ҳай мекунед мегардем нархи мошина мега 12,000 сомон гуфтесем бо арзон мегад мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дӯстон азиз яъне ки московскидай ҳамадонӣ дӯстон 12,000 аст муомила мешавад оиди мошин шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида рақамошро аст мегафон марамат занг занед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки Mercedes Benz C-Class сечка объёмни соли барои 1698 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине объём мотораш 2 литра коробкаш механика саистани мошин мега чоткае мошин кондитсионер дорад балон навай мотор вагон документ дӯстон азиз бучтага танировкашам бучтага нархи мошин 51,000 сомон аст ахиронша дига арзон намешавад нархша арзон мондагиам танировка ҳуҷҷаташ бучтага пули ҳамеша гузашти 98 сол объёмни ҳамаги 51,000 сомон аст нархи ахиршае ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстон азиз фақат мега илтимос одамони харидор занг занад беҳуда мега нороҳат накунед мега нархи ахиронаш 51,000 сомон аст сечкаи объёмни свети серебристи марамат кадом ки мехарем дига маълумоти пурраша худатон гирем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ бояд таъкид ҳастае баъдон ки ваз 2107 аст ки бо нархи арзоне бо ҳамирам арзон мешавад срочно ваз 2107 соли барои 6 2004 сол астае ки сӯзишвориш бензини холӣ мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад мошина мегад моторш мега соза капитални мегад мотор мегад ремонт кардагӣ хадавой мега соз балон нав свети сафед 2004 сол бензини холӣ нархи мошина ин мега 10,000 сомон гуфтасан бо арзон мегад мекунем ҳамин суми наличи боша мега мошина айпеш омада бинен ба суми наличи арзонтар кардан метиҳанд мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддин балхи руминистон территорияи колхозобод мешавад 10,000 сомон аст муомила дорад оиди мошин агар шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан срочно марамат рақамошон аст занг занен маълумотша гирем ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда